ассалом. Ман аз рӯи эълони шумо барои ҷойи кор омадам. марҳамат. Ман суроғаи шуморо аз рӯи эълон гирифтам. Ба мақсади кор ба ин ҷо омадам. ҳозир калони хона биёя, баъд маслиҳат мекунем. Сафарбеки Эмрикӣ, як номаи ғама дард, шонемсӣ, як шоири маст, эҷоди мо. ту рафти зи ман бараҳ дилхун шудам, шабҳои дароз бе хобу мазун шудам, аз оғӯши ман бирафти бо дигаре, аз дарду фироқ мисоли маҷнун шудам. биравад ман бирам, наё ту ёрам, дигар ба ишқи ту бовар надорам. пушаймон мешавӣ пас аз ҷудоӣ, чаро кардӣ, чаро беҳуда хорам. Чӣ медонам меҳрат дар ҷое ки лахти гӯште, ту ба қалби сагонаи худо дамадори руша, не ки терам ҳақдориҳо барои ҳаёти ниште, болои ғишт монда ғишта қатима шиштан ҷое да ки салони мерседес мулоим таракай, дига сивсееш дад намекини остановка да бедастапка прямо чики начкичат болай сарчика сумкачат тоза гучи бабуи версачи рича дар терехтестан махита базатова тема мита махамка бадуди калян чеҳраи маҳҷабинта селфи барои аватарка ҷамка лайка комплимент болой комплимент великолепная зайка дастиу сар надода да дасташ мемони дастота гӯё дастиу дастаи дарвоза ёрзуҳотай имшаб сахти бада чоқишкин ки да ёдар мона ки имшаб ту да аввалу да шаби охиронай набуди бевафо чаро шудӣ аз ман ҷудо тамоми зиндагӣ кардӣ ба ҷони ман ҷафо дареғи рӯзҳои навҷавонӣ ки кардам бо хаёлат зиндагонӣ. ашкат хидаш гуфтесте дарди дарунта ту дар нигоҳи ман раҳм гуфтести ман нури рута идов дастҳои ман қоқ намекина чашмои тарта ма идов гӯлао чама мета маштами марда фақат як зандама дар корум июо чама дар пастимам баландимам як гап дора бачама ёча мара бахш ки ишқ гуфтагун кадама хидма пояндоста як да соли дига момон сандуқда зери пой мехостай ма оча пояндоз ҳарома и пицао чӣ ке дидай надида чакдона нона имрӯз мега розия мега сар мекини май сари хиёл мекна бозия ишқ просто се ҳарф мескур кини ай сарнависи фарқи варақи тақдира ай варақи сиё нависта номаи нависта ба ранги сафед дар варақ ки хонда намешава тера дига чӣ дар кори зади ханҷар дилам сад пора кардӣ ту ёри сангдилу номеҳрубонӣ ту дига пеши ман қадре надорӣ ҳазор бор гар бимирам раҳме надорӣ биравад ман бирам наё ту ёрам дигар ба ишқи ту бовар надорам пушаймон мешавӣ пас аз ҷудоӣ чаро кардӣ чаро беҳуда хо